ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азиз, хоҳаракои меҳрубон ва тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали оилавӣ дар олмон ва умедворам ки иншоалло хубу тансиҳат ҳастем ва рӯзи ҳаматона бобарор мехоҳам ва гуфтанем ки моҳи шарифи рамазон амина ба охир расид. 10 рӯзи даҳа монда. худованд рӯза ва намози ҳамамона ба даргоҳи илоҳиш қабул кунад. дар ин моҳи шарифи рамазон, дар ин даҳаи моҳи шарифи рамазон иншоалло дуогӯ ҳастем ки ҳамамон тансиҳату хонаобод бошем ва хотири ҷамъ қадии волидайн хеши таборо сарҷамъ бошем. кулли мусулмонора аллоҳи меҳрубон дар пушти паноҳаш нигаҳбон бошад. ва влоги имрӯзаро мо сар мекунем. насиб боша иншоалло сафар ба магазин дорем. камакакам боша як харид кунем. гӯшти чизомон тамом шуда, помидору гӯшту пушт камакак харид кунем. худако ақиба мо пеш анаха. дӯстони азиз, бо мо бимонед иншоалло ки бо якҷоя наворда ҳастем. тамошобини азиз, мо дар мағозаи туркием. ана зелен ҳаза мегирем якм очирад. зелен якта укроп, якта гаштнич. ба фикрам амехшрой як помидор мегирем. помидорро бинич помидор хушро ма ростига помидори калона нағз намебинам. помидор, бадчи, картошка, пиёз, ҳеҷ чизи калона нағз намебинам. мегирам макалона намайда. бӯи помидор магазин лағат када. Hangi elmadan içtin? Bundan mı? Doston aziz, ба тарафи гӯшт меравем. кани бинем гӯшт аста ё нест. аста ифтора шикар. Dankeschön. اینجا ما چی میگیریم؟ سوسیسکا میگیریم، بعد کلباسه میگیریم. ein Moment. بگیریم، بعد بگیریم. این سیب باشد. با چی میگیریم؟ با گوشت میگیریم. Mehr? Wir bitte nicht. 1 Kilo mehr. Ja, kein Problem. Danke. Außerdem? Fertig. Fertig? Ja. 77, 57 bitte. Ja, okay. Okay, okay. Danke. Tschüss.
сейчас и мы будет котлет мегирифтем. Котлет. Вам як дона монда ба фикрам котлети. Котлета гирифтем. دوستان عزیز خریدی امروزای ما. دوستان عزیز ما به خونه رسیدیم. آوای خریدگیمون رو سبب آوان بیزه بینم او حالی زار داریم و اینمی او خریمون خیلی مشکل ما دا قینی میکنه میریم آوردن یا اصونه براوردن شما بی سهی میتاش اینجا باشه اینای خریدی امروزای ما. اینجا باشه گوشت 3 کیلو گوشت گرفتیم. من فقط گوشت لحم میگیرم استخوان خیلی روغن دار نمیگیرم. اینجاش کم که روغن داشته. یو مروژنی میخه مروژنی گرفتم. سابرینا دوست میداره. اینجا باشد دینه شیر. ای доруи дилнозаҷоной маззаш нест дилнозарам хайли сосиска ино бошанд дрож сосиска гирифтем ба иҷа хлеб барои тостер гирифтем куда афсариёшонда ягон чизи чӣ ки хӯрдам ба бо тостершон мекунем ёки греникишон мекунем ёки тостершон мекунем чиқа ба маза меонда и хлебаго и вая котлет ҷа боша семечка пистамона наёфтам ба худам қизиқи шидам ки писта наёфтам и хурмо и чӣ надоштам лист надоштам вай охе барои торт гирифтам майдаҳа кай хай мешава ҳозир магазино ки маҳкам ки ҳастанд ростига ба як магазинмон як параш кушода ҳамуҷа рафтам ёфтам дига ягон магазино қабул намекунам фақат тест гуфтам пеши видеои пешанда ки то тест насбори вай наметавонӣ даромада магазин хеле як магазин аз тараф шуи буда рафтам ҳарчи ёфтам иҷа боша барои Сабрина ҷонай пахшкада иш тухма иш шакар ё орд ина колбасои гирифтагӣ ма ино яхе нест ино чон намуда чон иш дигара ишпу дигара и ҳарчи хелам ишпу дигара луби таркадагӣ гирифтам луби сафедак барои чӣ دوست می‌دارم چی میگن لگمان خیلی وایو میکنی کو و گروه خیلی چودا من نقص میبینم ای باشه سلیفکن یا انشالله که با تورت پزی در اوجه با تورت پزی خدا خواهد دی رجدینیت دم بدم ای روچکا و ایدی چیزا کورا برای دیموزه را گرفتم برای مکتب شد اینجا زلن سبزی помидор и боша салфетка барои дастоза кунем. Анами буд дӯстони азиз хариди имрӯзаи мо. Иним харидоро мо имрӯз кардем сабабе ки чанд рӯз магазинамон маҳкам буд. ду рӯз ай рӯзи шанбе маҳкам буданд. имрӯз рафтем лекин магазино пури одам барои ки магазин ай рӯзи шанбе маҳкам буданд. Дига мардум ҳама да даводави харид кунӣ ака насиб боша мо ба ягон тайёри ба ифтор насиб боша иншалло ягон чизак мепазем худо хоҳад иншалло ки бо якҷоя шуморо мегирем
با ما بمونین تا آخری ویدیو را تماشا کنیم. тамошобинаи азиз дар инҷа боша, ман оша дохтам барои ифтор. ош кардем. дӯстони азиз, ина оши мо тайёр шид. ака мо мерем рӯзакушоӣ. кадоми рӯза мекушад, рӯзаотон худованд қабул кунад. боқӣ дар амони худои бузург. хайр, то видеои оянда. худо нигаҳбонатон.